тоҷикистон содироти ангиштро аз 17 сентябр ба хориҷи кишвар муваққатан манъ кардааст. далели инро вазорати саноат ва технологияҳои нави тоҷикистон ба таъмини талаботи дохилӣ дар фасли сармо ва ҷилавгирӣ аз болоравии нархи он ном бурд. дар ҷанбасти 7 моҳи соли 2022 аз ҷониби 6 корхонаи соҳа зиёда аз 308 000 тонна ангишт содирот кардааст. ангишти тоҷикистон бо нархи аз 40 то 80 доллар барои 1 тонна содир мешавад. бо вуҷуди манъи содирот қимати ангишт дар конҳои тоҷикистон расман 20% боло рафтааст. аммо тоҷирон мегӯянд вобаста ба сифати ангишт афзоиши нарх аз ин ҳам болотар аст. нарх навош имсол аз солҳои гузаштара як 200 сомон қимат шуда сари тонашда. он сол 1 сомон мефурӯхтем, як килоша имсол 1 сомону 20 дирам фурӯхтесем. аз ҳисоби сӯзишворӣ қимат шуда. роҳ да ин сол тарозуи айраресам қиматтар шудагиай. ҳаму ҳисобам меганӣ дуланистон мо хумон дулан надорем, мисол ҳамҷа қабул мекунем, мефурӯшем, ҳамҷа лимча мекунем, мисол 100 сум сари тонаш расход дорем. 1 сомону 30 дирам я лимчаи холира мехарем, мисол ин бачода метиҳем. мисол соли пештара 50 сомон да бачо кор мекардан, ин сол 100 сомон да, мисол ҳама чи қимат шуд ку. болоравии қимати ангишт қобилияти харидории сокинонро ки як сӯзишвории аслӣ махсусан дар деҳот ба шумор меравад кам кардааст. солҳои пеш 900-800 гирифтагӣ ҳастем. ин солҳо бошад ин 1200 мегарам бачаҳо. 1 тонна ангишт дар конҳои тоҷикистон вобаста ба сифаташон аз 280 то 600 сомони нарх дорад. талаботи солонаи тоҷикистон ба ангишт дар соли ҷорӣ 2 миллиону 753 ҳазор тонна муқаррар шудааст ки ҳоло наздики 2 миллион тонна истихроҷ карданд. дар тоҷикистон 14 ширкат ба истихроҷи ангишт машғул аст. захираҳои кашфшудаи ангишт дар қаламрави тоҷикистон 4 миллиард тонна гуфта мешавад.